ассалому алайкум дӯстони азиз, ман ҳозир шумоҳо ба ана ҳамин автосалона секреташа ёд медодага ҳастам. аз барои автосалона секреташа ёд додан видеогирия сар мекунем. Чӣ хеле ки мебинтон кӯчаҳонда мошинаҳо бисёр. ана ҳамин секрети ана ҳамин автосалона ман ҳозир нишон медиҳам. чӣ хеле ки мебинем ин мошина суршидем сентинел гуфтаги мошина дастана овардем гаража накшуд, чунки ин мошина дар кор не. ана акнун инҷа кадом ҳолата навистаги Landstalker, Ipano, Espanto, Eteleon, Richer, Elista Compact гуфтаги мошинаҳоя биёрем. ана ҳамин девор банавистаги ана ҳамин автосалон мехаридаст. короче ин ҷипи мо номаш чӣ буд? Як ҷипа сор мешин зоро ҳамин ҷандаги ягон ном бошад. Rancher гуфтаги ном дадасин. яъне мебинем Rancher ҳаятми нест меда инҷа. ҳозир Rancher мана якмашна димашна семашна чорумаш панҷумаш Rancher будаст. нағз Rancher бошад нағз. Пожалуйста, ранчера гретем. Ана ҳамин секреташ. Дига модела намегирадим. Опа. Просто ранчера гирифтам, ана хати сирха кашида монд. ҳозир инҷанда забони бозия англисика мондаги. Англисика намефаҳмам ман, аз ҳамин сабаб хатоги касиям. ҳозир барои мошина номаша донистан англисика додам. ҳозир инҷанда русча мекунам. Корейсча, японча, мана русча. забонаша русча кардам бозия. короче ранчера овардам. Elista Compact гуфтаги мошина ёки. короче ягонта мошинаи қабида анҷанда. номаша хонда дида ҳавайба мост меомадаги ном бошад. инча ona meistad ki. Фардот строитель биди. Blend келми як бало. охин. чува. якта мошина ҳам дошта наметавонад. короче номи мошина ҳозир рисча шудаги инҷанда, лекин таги дарба рисчана ренҷина гуфтаги мошина як баримчи ренҷини қабул мекард шаyd менем. агар нафаҳмам, агар забони бозия гашта англисча мегардонам. короче номи ин мошина 700 англисчаш боз мебинем. Regina нависос. мова ин модель дар кор нависос инҷа. манам инҷанда Regina нест. Landstalker ёфтам дар кор ёки Ipano, Esperanto меём ёки Stalking меём бала. короче ҳозир ин ҳамин мошина нормал. Hermes бисмем. Hermes бидем. Теплисе яна бе. Elista Compact bet. Наконец-то ёфтам. Elista Compact bet. Elista Compact bet. ҳозир забонаша рисча карда мегирам. 700 баъди даровадан барои фаҳмида гирифтанам. русча. Как будто всю жизнь заметил списку и получишь приз. короче приз мегирифтааст. Idaho, Landstalker, Talion, Tommy. ну давай. What should I do about Yo, my man, you blocking up the street. Что ты делаешь, блядь, сучка, блядь, ёбаная. Sorry, pal. Get out the way.
birdan. Stallion Landstalker. Bitta mashina. Stallion Landstalker. Stallion va Bo'zi tomosha kardam istim Landstalker bittagi mashina. Ana اینجا افتام کنی Landstalker میبرم. انا اکنون این Landstalker رو زیر زبونش روسیه میگردونم. короче دیسپلی بدست. انا لنگواگه روسی آنشد روسکی شد روسکی язык. Понятно. Or wow style. Be yourself, it's my fun. Лэнкшерсон. Короче, як دیگه ماشینای افتادن در کار. منم اینجا پسالیسیوم короче همتینک. ها فهمو این درجه منده. یا وقت باید ماشینم دیدم همین نومش چی باشد. Сталисиум. Наконец-то. Чхилнахский. Прямо задний ход, который дорога хороший. Короче, последний дорога. Отлично, вот кое-что. Короче, мамба сюрприз ба, она хами машине додаст. Задание автосалона завершено. Автосалон. Након 17-18. Доход мевадаги шидасти автосалон санши ауто уже доход меберад. Томи версия 2. Короче, инжа на списке нава пайдо шидаст. Списки нава ҳозир Томи хонда мебарад. Кабре Ворго, Кентенел, Эстриумвани, Адмирал. Короче, ана ҳамин мошинаҳоя овардан дар кор. Бозам приз метиҳад. Ҳозир якта призи додагиша ман ҳозиришо метиҳам. Мана ин мошинаҳоя сюрприз карда додааст. Hey, statistics show that families that spend time together naked are the best kinds of families. You see, social classifications disappear when everyone is naked. I can't tell if you're rich or poor. That's why we're lobbying to build a naked casino in Vice City, so old people can gamble naked and poor people can lose hope in the buff. It is risk. Короче, барои приза гирифтан ана ҳамин мошинаҳоя бозам овардан дар кор. Дӯстон аз ба ҳамин видео имрӯза ба охир аст. Хайр саломат бошед.